شما بخیر دوستان عزیز. از 4 تا 6 ماه اوگوست در شهر بوداپشت ونگریا مسابقه ماسترز 2023 برگزار می‌گردد که هیئت منتخب جودوی تاجیکستان هم به این مسابقه با نفوذ سفربر می‌گردند و ما خواستیم پیش از سفر به بوداپشت با نایب اول رئیس فدراسیون جودوی تاجیکستان ارگاش محمدبکوف در مورد آمادگی‌ها و نقشه‌هایی که با این مسابقه راه اندازی نمودند صحبت کنیم. شما آمدید به استودیوی تلویزیونی ورزش و یک خوشحال کننده آن است که بار اول ما امکان داریم که در این مسابقه خیلی هم سطح با نفوذ 6 جودوکار خود را سفربر کنیم و البته امیدی به دست آوردن مدال ها هم زیادتر می شود. خب قبلا در مورد آمادگی ها بگویید. امروز آمادگی های هیئت منتخب آن نفرانی که به این مسابقه سفربر می گردند در کدام سطح است و روند کاری متخصصان مربیان با پهلوانان چگونه است؟ سلامت бошед. Я бор дигар бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯз варзиш дар тамоми гӯшаву канори давлат дар сатҳи баланд рушд ёфта истодааст. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ба таҳти роҳбарии президенти федератсия муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир дар як вақти кӯтоҳ, яъне дар 7 моҳ бисёр натиҷаҳои хубе ба даст оварданд. Чӣ хеле ки гуфтем, якумин бор дар тарихи ҷудои Тоҷикистон 6 нафар ҷудочиён сафарбар карда мешаванд ба мастерс. дар ин омодагӣ این جودوچیان سر کرده از مشق‌های دسته‌جمعی مغولستان 6 روز بعد 18 روز در ایرکوتسک که این در یک سطح بلند گذرانده شد که همه این ورزشگران هم ورزشگرانی که با ونگریا با ماسترز و ورزشگرانی که امروزه در کубок آسیا наврасону ҷавонон иштирок мекунанд. бисёрии наврасону ҷавонон дар ин машқи дастаҷамъӣ иштирок карданд ки мо бовари комил дорем ки натиҷаҳои хубам наврасону ҷавонон аз кубоки ҷоми осиёе ки ҳозир дар Ташкент гузашта истодааст ба ҷумҳурии мо меоранд. аз ҷиҳати психологӣ, аз ҷиҳати витаминизатсия, риояи истеъмоли ғизо, оё дар ҳамин раванди машқҳои дастаҷамъӣ бачаҳо то куҷо фаро гирифта шуданд? чӣ хеле ки мо мебинем медонем машқҳои дастаҷамъӣ бе гузарондану бе истеъмоли фармакологӣ асосан ноимкон аст. барои ҳамин аз тарафи федератсия, аз тарафи раиси федератсияи дзюдо як программа гап занем, программаи пешниҳод карда шудагӣ аст ки мо ин программа қатъӣ асосан бачаҳое ки бачаҳое ки ҳозир дар команда якачини олимпии ҷудои Тоҷикистон ҳузур доранд дар шаҳри Иркутск, яъне бигӯем ки як уруси қадӣ углублёни медицинские обследование гузаронданд ки аз рӯи гузарондани ҳамин духтурои варзишӣ аз таҳти назорати духтурони варзишӣ ки барои ҳамаи ин бачаҳо, барои ҳамаи тими мунтахаб фармакология ҷудо карда шуд ки ҳамаи ира истеъмоли фармакология ҳамаи ира дар шаҳри Иркутск дар яке аз центри, яке аз маркази тиббии варзишии калони Сибир гузаронданд ки ҳозир варзишгарони мо дар як бигӯем ки ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд. хуб, албатта то ҷое ки мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳам дидем, суратҳо нашр шуд ва хабарҳо ҳам баромад ки ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар инҷо машалан машқҳои дастаҷамъӣ мегузаронад. аммо Тимур Раҳимов дар ҳамроҳ бо ҳайати мунтахаб нест, то ҷое мо иттилоъ дорем танҳо машқ мекунад. ин ягон нақшаи махсус аст? Тимур Раҳимов яке аз беҳтарин варзишгарони дастаи мунтахаб аст, на танҳо дастаи мунтахаб. Тимур Раҳимов бо ҳамроҳии мураббиш то вақти гран-при Душанбе якҷоя тамрин мекарданд қатъи ҳамаи дзюдочиён. баъди гран-при Душанбе бо хоҳиши Тимур Раҳимов ва мураббишон ва ё хостанд ки программаи
худи мураббишон қати ҳамкорӣ кунанд. барои ҳамин ман фикр дорам ки ҳамкорӣ бо он мутахассисоне ки мо овардагиему мо ҳамкорӣ карда истем барои Тимур Раҳимов фақат манфиат мебахшанд. барои ҳамин мо фикр дорем ки ҳамкорӣ бо давом дорад, бо тими мунтахаб қати якҷоя ҳама тамрин мекунанд. дар имрӯза дида истодаед ки тими мунтахаб дар як сатҳи хубе қарор дорад ки ҳам наврасон, ҳам ҷавонон, ҳам калонсолон якҷоя машқ мекунанд. дар як машқҳои дастаҷамӣ зиёда аз 150-180 варзишгар ҳастанд ки ин ҳамаи натиҷое ки мо овардаги мисол моҳҳои охир ин ҳамаш аз рӯи программа аст ва аз рӯи якҷоягӣ аст. ҳамаи чиз дар якҷоягӣ аст ки бачаҳо мебинанд, наврасон мебинанд ки чӣ хел калонсолон машқ карда истанд. шумо бинед ки пеш аз федератсияи пеш кор кардани федератсияи пеш Сомон ягон вақт дар тими мунтахаби Тоҷикистон як рӯз тамрин кардагӣ набуд. Сомон дар Иркутск, Комроншо дар Суғд, дигар дзюдочиён дар толорҳои худашон. Тими мунтахаб ягон вақт ҳамроҳ тамрин кардагӣ набуданд. аз он рӯзе ки мисол мо ҳамкориро сар кардем, аз он рӯзе ки мо омадем, яке аз беҳтарин толорои ҷудо дар Тоҷикистон шуда шуд ки ин толор яке аз беҳтарин толорҳо дар Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад ки то 200-250 варзишгар метавонад ки тамрин кунад. дар дохили ин толор бо чӣ хеле гуфтем бо нақшаи раиси федератсия имкониятҳо пайдо шуда истоданд ки мо ҳамин духтурои варзишие ки оянда мисол ҳамкорӣ мекунем бо тими мунтахаб даъват карда шаванд ва ҳамаи фармакология медицина дар худи ҳамин толор ҳамаш ташкил карда шавад. бисёр хуб аст. албатта умеду боварии мардум умуман намояндагони ҷудои кишвар аз Тимур Раҳимов зиёд ҳастанд. инро албатта хеле хуб медонем. аммо имрӯз гуфта метавонем ки Тимур Раҳимов дар Тоҷикистон дорад рақибе ки бо ӯ масалан як нафаре ки бо ӯ машқ кунад, бо ӯ тамрин кунад, ҳамон ба қавли расокҳое ки ҳаст бо ӯ иҷро кунад. ҳамин мушкилӣ нест барои Тимур имрӯз? ман фикр дорам не. шумо нигоҳ кунед, яке аз вазни беҳтарин вазни тими мунтахаб ин вазни ҷамъи сад аст. дар вазни ҷамъи сад мо Шакармаҳмад Мирмуҳаммада дорем. бо дастгирии раиси федератсия ҳамин варзишгара мо даъват кардем ки дар имрӯза Шакармаҳмад Мирмуҳаммадам дар як ҳолати варзишии хубе қарор дорад. мо дута ҷавони беҳтарин дорем дар ҷамъи сад ки ин Мансур Раҳмон аст, 2002 сол бисёр ояндаи беҳтарин хуб дорад, дар ҳамаи машқҳои дастаҷамӣ иштирок кард. бо якта ҷавони хубе дорем Иброҳим Элмуродов, чемпиони ҷоми Осиёи ҷавонони Қазоқистон. дар вазни ҷамъи сад мо 4 варзишгари хубе дорем ки иё ҳар се инҳо қати мисол чорумаш Тимур Раҳимов. Тимур Раҳимов метавонад ки қати инҳо ҳамкорӣ кунад, машқ мекард қати ҳамиҳо. неки ман умедворам ки бо ҳамин мебиёяд Тимур дохил мешавад, баъд ҳамкориро сар мекунем. хуб, агар таваҷҷӯҳ кунем дар чемпионати ҷаҳон ки моҳи май дар доҳаи Қатар баргузор шуд, бо вуҷуди ҳамон омодагиҳову шароити мусоиде ки паҳлавонони мо доштанд, натиҷаи хуб ба даст овардан натавонистанд. аммо бубинед як моҳи қаблӣ, моҳи июн, натиҷаҳо чӣ гуна шуд? ҳам аз гран-при Душанбе, ҳам аз гранд-слами Остонову Уланбатор натиҷаҳо хуб шуданд ва боз ин машқҳои дастаҷамие ки дар хориҷи кишвар баргузор гардид. агар ҳамин ҳолати ҳозираи варзишгаронро ба назар гирем, натиҷаҳои охирро ба назар гирем, гуфта метавонем ки дар мусобиқаи мастерс худро ба таври арзанда нишон медиҳанд. агар шумо дар ёдтон бошад, дар вақте ки дар Моғолистон Обиджебов ба финал баромад, ҳамон комментатори хориҷӣ вақте баромадани Обиджебов забони англисӣ қатъи мегӯяд ки ин моҳ моҳи тоҷикиҳо аст мегӯяд.
дар гран-при душанбе дар финало тоҷико, дар гранд-слам қазоқистон тоҷико, дар муғулистон якум рӯз финал дар тоҷико. И тоҷико айгиҷо будан бурӯмадан. бале ишораамон ба ҳамин маъно буд. мақсадам ҳамин аст ки ҳозир тими мунтахаби ҷудои тоҷикистон, ман бачаҳо қади ҳар рӯз суҳбат мекунам, ҳама тарафа кор бурда истодаем. тими мунтахаб на барои рафтани иштирок дар ини он мусобиқа, вале ҳозирада тими мунтахаб дар чӣ гуна мусобиқае набошад, вай барои мубориза барои натиҷа сафарбар карда мешавад. барои ҳамин мо боварии комил дорем ки имрӯз дар ин мусобиқа, дар мусобиқаи аз пеш омадагии мусобиқаҳо бачаҳои мо, зудочиёни мо натиҷаи хубе ба даст меоранд. хуб, акнун аз ин ҳайате ки сафарбар мешаванд ба мусобиқаи мастерс, дар миёни инҳо танҳо ҳамон Обид Ҷебов аст ки бори аввал қадамҳои худро ба ин мусобиқаи бонуфуз мегузорад. хуб, Ҷебов имрӯз рӯҳияш чӣ гуна аст, чун аллакай бо ӯ тамрин мегузаронед? хуб, чӣ назар дорад нисбати қадамҳои аввал ба ин мусобиқа? Ҷебов пеш аз оне ки ба тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шавад, зиёда аз 2.5 сол, ин 1 сол пеш ман ин гапа гуфтагӣ будам дар охире бо кумитаи варзиш, раиси кумитаи варзиш, ки мо ҳам хеле мақсад дорем. 2.5 сол барое ки иҷозатномаро аз Федератсияи ҷудои Россия гирифтанд, дар ягон машқҳои, дар ягон мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок накард. баъди 2.5 сол овардани Ҷебов ин моҳи январ буд, моҳи декабр январ, и дута гранд-слам баромад кард ки ҳама чӣ хеле ки ҳама мо медонем натиҷа гӯштини нағз гирифт. яке аз беҳтарин ситораҳои дзюдоро ғолиб баромад, ин олимпист чемпиони олимпии Бразилия Фабиоро вазни 66. ина ҳозир Ҷебов аз рӯи ҳам техникӣ, аз рӯи ҳам физикӣ дар як формаи хуби ҷисмонӣ қарор дорад, ки мо боварӣ дорем ки Ҷебов натиҷаи хуб мебиёрад. бале, Эмомалӣ Нуралӣ соли қабл ширкат кард дар мусобиқаи мастерс, дар марҳилаи аввала гумонам ишбоҳ накунам шикаст хӯрд ва имсол ҳам акнун ширкат мекунад. оё таҳлил шуд ҳамон рақобате ки соли гузашта дошт Эмомалӣ ва имсол тавсифу тавсияҳо барои ин паҳлавони ҷавон? Эмомалӣ Нуралӣ яке аз паҳлавонони ҷавон, яке аз беҳтарин паҳлавонони дастаи мунтахаб аст. бисёр бачаи бо тарбия аст. ман бисёр хурсанд ҳастам ки ҳам мураббии Эмомалӣ, ҳам Эмомалӣ дар имрӯза мисоқати мо ҳамкорӣ карда истоданд. баъди чемпионати ҷаҳон, баъди гран-при Душанбе дар шаҳри Иркутск бо тими мунтахаб Эмомалӣ омадагӣ буд, дар тими мунтахаб ҳамкорӣ кардем. ҳозир дар шаҳри Москва қарор дорад, дар мактаби, яъне школаи самбо 70 тамрин карда истодааст, омодагиёша то ман фикр дорам 29 числара, баъди 29 ҳамаи тими мунтахаб якҷо мешавад. баъд аз ин Тоҷикистон ба тарафи давлати Венгрия ҳаракат мекунанд. хуб, Сомон ва Беҳрӯз аллакай бори сеюм мешавад ки бо ҳамин мусобиқа ширкат мекунанд ва токунун албатта аз ин мусобиқаи бонуфуз дастоварде ба қайд нагирифтанд. аммо ба ҳар ҳол ин ду паҳлавоне ҳаст ки доимо дар вазни 73 килограмм қаблан ки Сомон буд, ҳар ду кишвари моро арзанда муаррифӣ мекарданд. дар синни соли ҷавонон ҳам муваффақиятшон хуб буд. акнун имсол шояд ягон нақша гузоштед ё ки ягон ҳадаф гузоштед назди ин ду паҳлавон ки ягон натиҷаи хубтарро ба қайд мегиранд? Беҳрӯзам вазни 73 да ягона варзишгаре ҳаста ки ҳамаи мақсади умеди тими мунтахаб барои ба даст овардани медалҳои лицензияи олимпӣ, баъд медалҳо, ки ин дар гран-при Душанбе Хоҷазода бисёр гӯштини нағз гирифт. дар Монголия мо умедвор будем ки медали биринҷӣ ба даст меорад, не ки ба ҳар ҳол гӯштини хуб гирифт. вақте ки мо дохил шудем ба ҳайати федератсия моро даъват карданд,
хоҷазода беҳрӯз рӯзҳои аввал дар як сатҳи бисёр бигем ки гӯштинаш сатҳи паст вуҷуд дошт. Формаи варзишиш бисёр номумкин буд. Вақте ки ман қатъиш ҳамроҳаш гап задам, ман гуфтам ки беҳрӯз барои дар сатҳи баланд бардоштани мисол дар формаи ҷисмонӣ буданат ту бояд доимо дар клуби Ҳоҷи Шариф дар федератсия бояд ҳамиҷа қатъи мутахассис ту бояд тамрин кунӣ. Ҳамун рӯзи омадан мисол беҳрӯз бисёр бачаи зудочии меҳнатӣ аст, ки чанд бор нишон дод ки метавонад. Ҳозирам яке аз гӯштини беҳтарин қатъи бо ҳамроҳии ҷопонӣ дар Муғулистон Беҳрӯз Хоҷазода гирифт, ки наздик омад, бисёр наздик омад ки ҷопониро ғалаба кунад. Нек хай ҳамин аст, ин варзиш аст. Барои ман фикр дорам ки натиҷаи хуб мебарад Хоҷазода Беҳрӯзӣ. Ҳозирам ҳамиҷа тамринош рафта истанд. Имрӯз пагоҳӣ мо ҳар пагоҳӣ соати 8 машқҳои дастаҷамъӣ гузаронда истем. Мо фикр дорем ки Беҳрӯзам дар як сатҳи хубе қарор дорад варзишӣ. Сомон чӣ? Сомон аз гузаштани вазни 73 ба 81 қариб 1 сол мешавад. Моҳи сентябр 1 сол мешавад. Дар вазни 81 мо дида истем ки соҳиби медали биринҷи чемпионати Азия буд парсол, биринҷи Гранд Слам Ташкент, ина Гран При Душанбе, медали тилло Астана. Сомонам ҳозир дар вазни 81 ман фикр дорам ки на барои иштирок, ҳамчунин барои натиҷа ба даст овардан иштирок мекунам. Албатта натиҷаи ягонае ки мо дар ин мусобиқа дорем ҳамун нишони нуқраи Темур Раҳимов аст, ки албатта Темур Раҳимов ҳам соли 2021 мақоми панҷум дошт. Бубинед соли 2022 аллакай ба финал баромад. Агар таҳлил кунем, яъне хубтар аст, пешравӣ аст. Комроншоҳ 5 маротибае ки иштирок кард, соли 2019 мақоми ҳафтум шуд, соли 2018 мақоми ҳафтум шуд, соли 2019 мақоми панҷум. Бубинед, боз соли 2022 мақоми ҳафтум дар ин мусобиқаи бонуфуз. Яъне ба хотири оне ки ҳамин як мувозинат нигоҳ дошта шавад. Баръакс, масалан мо қафоневу пештар равем. Ҳамчун мутахассис чӣ назар доред? Комроншоҳ Устопериён дар ҳамчун як капитани команда мисол бигирем, тими мунтахаб як намуна барои тими мунтахаб аст, ки мисол аз ҳамаи бачаҳо калонсол. Аз ҳамон рӯзе ки мо кор мебарем тими мунтахаб, қатъи ягон рӯзе набудааст ки Комроншоҳ Устопериён ё тамринода иштирок накуна, ё ки ягон мисол вай 100% ҳамаи тамриноша мебара. қатъи бачаҳо дар Муғулистонам гӯштини беҳтарин гирифт. Гран При Душанбеда мисол медали тилло ба даст овард. Ҳозирам ғайр аз ин бо медицинские обследования дар Иркутск дар маркази тиббӣ гузаронд, ки ҳозирам дар як ҳолати баланди варзишӣ қарор дорад, ки ман фикр дорам ки куштини хубе мегирад. Инҷо синни сол метавонад нақш дошта бошад барои Комроншоҳ? Ин ҳама аз варзишгар вобаста аст. Мо мебинем ки варзишгарое ҳастанд ки 32-33 сола варзишгар натиҷа ба даст меоранд. Мисол агар зудочӣ мақсад дошта бошад, зудочӣ фақат режим дошта боша, дисциплина дошта боша, вай бенатиҷа намемонад. То 33-35 метавонад ки натиҷа ба даст оварад. ҳамаи ин аз худи варзишгар вобаста аст. ҳангоме ки паҳлавонон шикаст мехӯранд дар мусобиқаҳо, чаро имкон набошад ки мо ба таври расмӣ биёем ҳамун ҳолате ки паҳлавони мо иштибоҳ кард, ба хатокӣ роҳ дод, дар кадом ҷо иштибоҳ кард, биёем ҳама якҷо бишинем, таҳлил кунему иштибоҳҳое ки ҳамин паҳлавон дошт, мо дар ҳаминҷо фаҳмонем ба ӯ. Ҳамин хеле имкониятҳо пайдо намешавад. Ман фикр дорам ки
ҳаст тими мунтахаб, ҳаст коргарон, ихтисосмандон қатъи бо ҳамроҳии тими мунтахаб кор мекунанд. ҳар як натиҷае ки бачаҳо ба даст меоранд, зудочиён ба даст меоранд, ё ки ягон ҷо мисол шикаст мехӯранд, ҳамаи ин мисол дар ҳамун дохили тими мунтахаб бо ҳамроҳии ихтисосмандон суҳбат гузаронда мешавад. На балки дар гузарондани мусобиқаҳо ё ки шикаст хӯрдани мусобиқаҳо, балки дар рафти машқҳо, тамринҳо ягон мушкил нест. Мо ира пешниҳод мекунем, мо мутахассисот дорем, сармураббӣ дорем, мураббиҳо ҳастанд, мисол мо пешниҳод мекунем. Неки фикри асосии ман ҳамин аст ки ҳар як ози нигоҳ кунед. Гранд-слам Қазоқистон, Астана, медали тилло, сомон, медали нуқра Теймур Раҳимов. Ин натиҷаи беҳтарин аст ки барои федератсия, барои давлат, ҳамин хел аст барои Тоҷикистон. Не ки Гранд-слам Муғулистон, фикри ман чӣ гуфтаним, ҷои дуюм Обид Ҷебов. Не ки ҳамиёро мо метонистем ки фариёд кунем, ҳамиёро бирем ҳамакаса аз аэропорт ҳамун кори пешина қатъи мисол даъват кунем, истиқбол гирем. ин ҳам хуб аст. Не ки мақсади ман аз он иборат аст ки медал гирифтани Гранд-слам, медали гирифтани Гран-при, ин медалҳо барои мо ё арзиши хуб дорад, не ки ин барои мо бояд доимӣ бошад. На балки як сол чанд мусобиқа дига нагирем. Барои ҳамин мақсад замин аст ки бачаҳо ҳам фаҳмидаистанд ки ҳар як иштироки ва ё дар ин мусобиқаҳо барои гирифтани натиҷа аст, барое ки ё тамринои зиёде бурда истодаанд, тамринои хубе карда истодаанд. Чӣ хеле ки мо гуфтем фармакологию ҳамаи медисина ҳама қатъи ҳамкорӣ карда истодаанд бачаҳо. Чанд 12 то 14 машқҳои дастаҷамӣ дар муҳлати 7 моҳ гузаронда шудагӣ аст ки мисол имрӯза да ман фикр дорам ки ҳар як гуштингире дар тими мунтахаб дар вазнои олимпия ҳастай имконият доранд ки натиҷа биёранд, медал гиранд, аз гран-при бошад, аз гранд-слам бошад, аз мастер бошад. хуб, чун фурсат ҳаст, ман мехостам як чиз дигарро пурсам шавам аз шумо, шояд аз мавзӯъ каме ҳамдор бошад, аммо рабт дорад ба ҳамин федератсияи ҷудо ё ки ҳамун ҳайати мунтахаб. Имрӯз чун медонем Рамзи Шамиров ягона доваре аст ки дар сатҳи байналмилалӣ кишвари моро муаррифӣ мекунад. Ба хотири оне ки дар қатори Рамзи Шамиров мо доварони сатҳи байналмилалиро дошта бошем, оя ягон нақшаҳо рӯи даст гирифта шуд ки масалан сафи доварони ҷаҳонӣ зиёдтар шавад аз Тоҷикистон? ҳатмӣ аллакай мо ин кора бурда истодаем. мо ҷавононро бисёр рози қатъи ҷавонон ҳамкорӣ карда истодаем. дар ҷоми Осиёи Ташкент, дар ҷоми Осиёи Астанам бачаҳои мо судиё баромад кардан, иштирок кардан, доварон иштирок кардан. барои ҳамин мо ҳатмӣ ин самт қатъи кор карда истодаем ки дар оянда то 2028 мисол доварони байналмилалӣ худи ҷумҳурӣ на балки як то якчанд довари ҷавон пайдо шавад. Бо ин самт қатъи мо ҳамкорӣ карда истодаем. Саломат бошед. Имрӯз бовар кунед аз ҳад зиёд мухлисон савол мекунанд ба унвони умуман ҳар барномае ки дар телевизиони варзиш мешавад, дар пахшҳои мустақим пайваст мешаванд ва чун шумо масъули федератсия ҳастед, ба ин суол гумонам айни ҳол барои тамоми дӯстдорони гӯштин посух мегӯед. Хуб, зиёд хоҳиш мекунанд ки ҳамин гӯштинҳои миллӣ аллакай каме ҳамун ҷаззобияти худро гум кардааст, ба хотири оне ки паҳлавонони шинохтаи мо ширкат намекунанд ва имрӯз сабаб дар чӣ аст ки онҳо дигар ширкат намекунанд ва ҳамун мухлисиву ҳаяҷоне ки дар майдонҳои гӯштини миллӣ буд кам шудааст? Бед
ҳамин суолро шумо ба мухлисон посух диҳед ки чӣ аст инҷо нақша чӣ аст ё ки ҳадаф чӣ аст? асосан шумо бинед ҳозир чӣ хел нақш шудагӣ аст ки тими мунтахаби ҷудо аз тими мунтахаби гӯштингирӣ аллакай ҷудо шудагиаст. гӯштингирон мураббиёни хуч надоранд, тамринои хуч надоранд. мо фахр мекунем ки мисол гӯштини миллӣ, гӯштини байналмилалӣ дар имрӯза шудагӣ аст. Не ки мо бояд фарқият кунем ки мақсади мо дар чӣ иборат аст. Мақсади мо иборат дар овардани медали чемпионати ҷаҳон олимпия аст, ё ки мақсади мо дар он иборат аст ки мо ҳамин палвонои якум рақами яки худро монда ки ё дар майдон гӯштин гиранд барои мухлисо, барои ба даст овардани ҷоизаи мисол мошин ё ки дигар ҷоизо, барои ҳамин омадани мо, мақсади мо, мисол мақсади раиси федератсия аз ҳамин иборат аст ки барои ҷумҳурӣ ба овардани медали чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои олимпӣ мебошад. Бар ҳамин хотир баъд мо бояд фаҳмем ки гӯштини тоҷикӣ аз гӯштини ҷудо тамоман фарқ дорад. Мақсади мо ҳам ҳамин аст ки мо бояд фарқият кунем ки кадом мураббие ки гӯштини тоҷикӣ қади сару кор дорад, мо мураббии ҷудо алоҳида бошад. Барое ки бигирем аз рашт мураббӣ омад, ман саволш метиҳам, чанд талаба дорем? Мегӯяд 100 чанд аст. Ай рашт буд ё ки ай нуробод буд. Ту чӣ машқ кардагӣ? Дзюдо машқ кардагӣ? Не, ман мега гӯштини тоҷикӣ машқ кардагӣ. Мураббии ҷавон 100 чанд кӯдака машқ дода истааст. Ҳамаи падар модарони ин фарзандо бо умеданд ки фарзанди иёл ҷудо машқ мекунанд, фарзанди ё чемпион мешавад. Баъд биёед нигоҳ кунем. Мақсади мо дар чӣ аст ки мо мутахассис тайёр кунем, ё ки бачаҳоро мисол мо бачае ки як бор дар ҳаёташам кимонои ҷудо пӯшидагӣ нест, набудааст, ягон бор дар мусобиқаҳои ҷудо гирифтагӣ нестай, вай кӯдакҳоро ҷудо нишон медиҳад. залои медро як толорои варзишӣ 200-300 кӯдак тамрин карда истодааст. Не ки ман ҳамчун мутахассис ман тамошо мекунам, нигоҳ мекунам, маълим кимоно қатъӣ нестай, маълим дар болои татами нестай, о тараф да истодагӣ, ӯ тараф фармон дода истодааст. Бача ир кора кун, бача ора кора кун. Бисёр тамринои нотуғриам. Барои ҳамин мақсадам дар ҳамин иборат аст ки мо нишон дода истодаем ки тими мунтахаб дар сатҳи баланд, тими ҷавонон дар сатҳи баланд. То бозиҳои олимпӣ албатта фурсат кам мондааст. бачаҳо ҳаракат карда истоданд, чун аз суханрониҳои шумо маълум шуд ки кор ҷараён дорад. Аммо ҳамин ҳайати мураббиёну мутахассисоне ки имрӯз дар федератсия ҳаст, то ба бозиҳои олимпӣ ҳамино кори фаъолият мекунанд ё боз даъват мекунед мутахассисони дигарро? ҳозирам мисол ҳама ин аз вобаста аст раиси федератсия аст. Чӣ хеле ки раиси федератсия мисол хоҳиш дошта бошанд ва ё чун гап мезананд, лекин имрӯза да ҳамун дастаи мураббиён, ҳамун дастаи мутахассисоне ҳастанд, кора бурда истоданд ва кор дар сатҳи боло рафта истодааст. варзишгарон ҳаматарафа тамрино карда истоданд. Тими мунтахаби олимпии Моғолистон ки дар ҳайати вай ҳам чемпиони ҷаҳон Циндачир, вазни 66 дукарат призёри ҷаҳон, призёрои олимпӣ, ҳамуно дар ҳамун программаи мутахассисони мо кор карданд дар Иркутск. Мисол инам як нишон метиҳад ки ҳайати мураббиёни мутахассисон имрӯз коршон дар сатҳи олӣ аст. саломат бошед. Ташаккур ба хотири суҳбат, ба хотири оне ки то ҷое тавонистем таҳлилу баррасӣ кардем ин мавзӯъро ва мо умед дорем ки ин ҳаяте ки ба мастер сафарбар мешаванд метавонанд ки барои миллат, барои дӯстдорони ҷудои меҳан як натиҷаи хубро
ба даст биёранд. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буданд ноиби аввали президенти Федератсияи ҷудоии Тоҷикистон Эргаш Муҳаммадбеков ки мо пиромони иштироки ҷудочиёни тоҷик дар мусобиқаи Мастерс 2023 суҳбат кардем. ва ин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем. То наздиктарин дидор, хайр.